салом алейкум дӯстони азиз. Дар мо имрӯз якшанбе ҳаст. Ман мехостам дар шумо як видео обзор кунам ки Amazon чӣ заказ кардам. Пагаи ден день рождения дора, рӯзи 14 душанбе, ва ман мехостам ки торт пазам, чизои барои хутупаз хостам заказ кунам, вале баъд фикр кардам ки беҳтараш ки худам пазам. Иҷада полный комплект. И комплекта наметавонам ки кушода нишон сиём. Вот барои рост кардани крем, барои буридани бисквит, иҷада барои рост кардани мастика. Не ки ман ба мастика кор намекунам, ман мехоҳам ки крем чиз кунам болоша. Крем чизка чи покрывать мекунем. Торту тоб додам ки осон шава. Ман ягон бор пухтагӣ нестам. Хеле тортое ки болоша покрытияи крем чиз мекунӣ, барои ҳамин гуфтам ки беҳтараш ки ҳама сахарам, чтобы не ягон чизаш безеб набиёям. Иҷаку иҷам нехе рост кунако ман хоб мекардам ки калон майда будам. Надеюсь ки мешавам. Якам тарак майда. Барои ки ман дар дигаро дидагим калон метава ё ки камерои ва ё калон нишон метава, бояд ҳам хелиша намедонам. Ман якум бор мепазам хеле торт. Ман ҳама вақт фақат Медова мепазам, Прага мепазам и так далее, но ва ё осонам. Барои чӣ тут ба фикрам мешок, ана ин мешоко дар кор мешаванд. Болои кремда ма двойной крем мекунам, якаш крем чиз на масле мешава, як дигаш крем чиз на сливках. Иҷа насадки. Будем разбираться. И хеле тарозу гирифтам, тарозуам надоштам. Ман барои пухтупаз вообще ҳечи надоштам. Миксерам гирифтам, азбаски миксери ма якта почаҳак дора ва миксери ма ай блендерай. Блендерам общий комплект и ҳамаха як почага миксер дора ва уқа сахт взбивать намекунам. Барои ин миксера гирифтам, тоже крем назбиёя ки топмон шавам. Иҷада форма. И формаи диаметраш ай 16 то 30 сантиметра. Бо гирифтам хеле, чтобы барои мука, барои об. А иҷада тоже барои торт. И чӣ ба идита омад? Хато кардам чи? Ира бачка ман хато кардам ва дута ҷукидам. Якта бояд анакрӯи кунам. Иам ҳамихе тобхӯрак, тоб мехӯрава торта мебинем. Ман мебинем агар ки якум комплект нашид, ира истифода мебарам. Ва краски. Краскаам дар кор мешава. Барои ки бисквит ман мекунам бисквити ранги красный бархат, не ки мешава кабут. Мебинем ё кабут, ё сабз. Посмотрим уже по настроению. Рангу жирорастворимые. Синсило, зардар. И так далее. Боҷидо иҷа гирифтам шпажки. Мепазем имрӯз ман мекунам ранги зефирнеу бизе тоже барои болои торт. Бара гирифта гирифт. Ва дар иҷа чӣ бошад? Иҷа хеле блески, блескам дар кор мешава. Болои покрытияи торт камаки. Ой, бахшиш. Болои покрытияи торт. Иҷада барои блесканда дар кор шид. Гуфтам баъд мемонам. Агар ҳамин тортам нағз омад, дига ҳамаи ден рождения торта мепазам. Агар ин торт безеб омад, ҳамаи ин чизои харидагирам мепечонам, обратно рӯй мекунам. Потому что ё мешава, ё намешава. ҳозир ҳамаро ҷойҷо ба ҷо кунам. Як бори бушум чизе ки мада дар корай ва сар мекунам.
Хамиджа да мегум то хайде и видео и просто вам хе обзори, като как да такива да чида формешава.